салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. дастаи Арсенал ба ҷои Унаи Эмери мутахассиси навро меҷӯяд. Ин дар ҳол аст ки дастаи мазкур бар муқобили дастаи Саутгемптон бозии заиф нишон дод ва натиҷаи бозӣ мусовӣ буд ки ин ба қавли шефҳои бошгоҳи Арсеналро қонеъ накард. Аз ин хотир раҳбарияти бошгоҳ ба хулосае омаданд ки Унаи Эмериро аз симаташ барканор намоянд. Миёни номзадҳои интихоб гардида исми собиқ сармураббии дастаи Тоттенхем Маурисио Почеттино низ ҳаст. дар ин баробар боз исми чанд тани дигар ба монанди собиқ сармураббии дастаи Туринии Ювентус Массимилиано Аллегри ва Микел Артета ки феълан ёрдамчии Хосеп Гвардиола дар Манчестер Сити аст, интишор ёфтааст. Унаи Эмери бетоле дар Спартак низ ҳамин хел буд, баъдан дар Париж низ ҳамин аҳволро дошт. Акнун ин навбат дар Арсенал ба чунин проблема рӯбарӯ шуд. гапҳо вақте ки трансфери тобистона бо хариду фурӯши бозингарони бузург оғоз шуда буд пайдо гардид. Исми Гарет Бейл низ ҳамон вақт вирди расонаҳои иттилоотӣ чарх мезад ва ҳама интизори он буданд ки бо ин муносибат дастаи шоҳона ҳатман аз Бейл халос мешавад. ёд доред ҳамон вақт Бейл чӣ гуфта буд? ба ман фарқ надорад ки маро ба бозӣ медароранд ё не, муҳим маоши маро диҳанд, ман голф бозӣ карда мегардам. ин суханони Бейл дар Аврупо мисле ки бренд шуд ва ҳар куҷои исми Бейл пайдо мешуд, ҳатман калимаи голф низ ба як тарзе интишор меёфт. ёд доред чанд рӯз пеш мунтахаби Уэльс дар даври интихобӣ охирин ғалабаи худро ҷашн гирифт ва ба чемпионати Аврупоро ёфт. ҳини истиқболӣ ғалаба Гарет Бейл дар даст парчами мамлакаташ ва болои он чунин навиштаҷоте буд: Уэльс, голф, Мадрид. ба ҳамин тартиб. ин намедонам интиқод буд ё шӯхӣ, вале дар Мадрид Бейлро дигар хел пешвоз гирифтанд. ин навиштаҷот ба гуфти Бейл маънои онро дорад ки агар дар Реал ба ман эътимод намекунанд, пас дар мунтахаб истеъдоди маро бубинанд. ин гапҳо албатта ба мухлисони дастаи мадридӣ сахт расид ва тамоми расонаҳои иттилоотии испанӣ аз Бейл интиқод мекарданд. дар бозии муқобили Реал Соседад яке аз мухлисон дар даст овезае бо чунин навиштаҷоте дошт: Родриго, Вини, Лукас, Бейл. бо чунин тартиб мухлисон ини бозикунии Бейл якҷо садо балон мекарданд. Зайниддин Зидан сармураббии гаразмониҳо ин вазъиятро чунин шарҳ дод: вақте ки Гарет Бейл аз бозиҳои муқаддамотӣ баргашт, ман бо ӯ мисли дигар бозингарон муносибат кардам. мо мавзӯи футболро муҳокима кардем, на онеро ки берун аз майдон мешавад. ӯ худро хуб эҳсос мекунад ва бо дигарон тамринро оғоз кардааст. ман медонам ки атрофи Гарет Бейл гапу калочаҳо хеле зиёд буданд ва ман умед бар он мебандам ки Бейл аз ин муҳокимаҳо раҳо мешавад ва бозингари калидии дастаи шоҳона хоҳад буд, гуфтааст шефи мадридиҳо Зайниддин Зидан. ба фикри шумо Бейл ҳамон Бейле ки як вақтҳо замину замонро меларзонд мешавад ё не? ҳамлавари португалии бошгоҳи Ювентус Криштиано Роналду пурра осебашро барқарор намуда ба тамринҳои асосии дастааш баргаштааст. хабар медиҳад сомонаи расмии тими Туринӣ қаблан Криш бо сабаби осеб доштанаш дар бозии даври 13-уми серияи А бар муқобили Аталанта ширкат надошт. бозии навбатии Ювентус санаи 26 ноябр дар доираи бозии даври 5-уми марҳилаи гурӯҳии Лигаи чемпионҳо бар муқобили Атлетико Мадрид мебошад ки дар ин дидор Роналду ширкат хоҳад кард. Андрей Шурли бозингари дастаи Спартаки Москва зери интиқоди шадиди мухлисон қарор гирифтааст. ин ҳақ ҳам ҳаст ки дастаи мазкур бозингари беҳтариро ба умеди ғалабаҳои пайдарпай харидорӣ намуд, аммо натиҷа сифр. ин аст ки мегӯянд вақти он расида ки ҳамин зимистон аз Шурле халос бишавем. аммо Роман Павличенко собиқ футболбози дастаи Тоттенхем ва мунтахаби Русия назари дигар дорад. ӯ гуфтааст ки ман медонам Шурлеро ки бозингари беҳамтос, чемпиони ҷаҳон ва чемпиони чанд мусобиқаи бузурги дигар, аммо дар ин ҷо ӯ мисле ки ба худ монанд нест. ман фикр мекунам дар ин ҷо ба ӯ чизе намерасад. дар партофтҳо якдигарфаҳмӣ ва бозигузорӣ мушкилиҳо эҳсос мешавад. медонем ки ӯ осеб дошт, аммо бартараф шуд. ҳама чи аст, суръат, давидан ба кафо ба пеш, аммо чизе гум шудааст. мушкил аст гуфтан, менталитет. фикр мекунам ин аст проблеми асосии Шурле. ман пештарам гуфта будам ки агар Роналдо ва Мессиро ҳам ба чемпионати Русия биёрем, ба ҳамин проблемаҳо рӯбарӯ мешавад. ҳеҷ бовар намекунам ки Шурле ки дар Челси бозӣ кардааст, дар мунтахаби Олмон чемпиони ҷаҳон гаштааст, дар чемпионати мо номуваффақ гардад. ҳамаи онҳо проблемаи менталитетро доранд, гуфтааст Роман Павличенко. то маросими ҷоизаспории беҳтарин футболбози соли 2019
камтар аз 2 ҳафтаи дигар боқӣ мондааст. ҳамлавари фаронсавии бошгоҳи ПСЖ Килиан Мбаппе иқрор омадааст, ки имсол бояд ҷоизаи тӯби тиллоиро сарвони Барселона Лео Месси соҳиб шавад. Месси ӯ аз рӯи нишондодҳои инфиродӣ беҳтарин футболбози соли 2019 аст. иқтибос меорад Спеҷал аз суханҳои Мбаппе. ёдовар мешавем, ки Месси бори охири соли 2015 соҳиби ҷоизаи тӯби тиллоӣ гардида буд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.